Бо беҳтарин таманниёт нашри нави барномаи хабариву таҳлилии Ахбори Озодиро пешниҳоди шумо мекунем. Имрӯз 20 март, Наврӯз ё соли нави хуршедӣ дар Тоҷикистон фаро расид. Ҷашни бостонӣ ба якояки шумо муборак бошад. Бинандаи азиз, дар барномаи имрӯз мо ин гузоришҳоро дорем. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, мошинҳои дармонда дар сарҳад бояд дар дигар ҷой фурӯхта ё нобуд карда шаванд. Тоҷирон дигар чиз мехоҳанд. Мехостем, ки аз ҳамин коргарони гумрук ва аз ҷаноби олӣ, ки ҳамин мушкилиҳо моро осон кунанду. Дар орзуи падар Ҷамшед солҳост падарашро меҷӯяд. Умедвор аст, ӯро рӯзе ба оғӯш мегираду дарди дилашро мегӯяд. Ман мехоҳам назди падарам шинам, суҳбат кунам, чӣ қадар азобҳои зиндагима бугӯм. Дар назди хонаи мо хона насозед. Ҷанҷолу даъвоҳои ҳамешагӣ сари хонасозӣ дар Тоҷикистон, ин дафъа дар Хуҷанд. Худо нигоҳ дорад, пожар шавад, пожарник о чӣ қадар обрӯ мехоҳад. Якта пожарник биёд, дуюмаш куҷо ҷо мешавад? Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, ҳазорон мошини кӯҳнае, ки дар марз дармондаанд, бояд дар дигар кишварҳо фурӯхта ва ё аз байн бурда шаванд. Хадамоти гумрук гуфт, 2500 мошине, ки то соли 2013 истеҳсол шудаанд, бинобар манъ будани вурудашон дар марз дармондаанд. Соҳибони мошинҳо аз мақомот як имконияти дигар мехоҳанд. Муллораҷаб Юсуфӣ ва Шаҳлои Абдулло ҳамин мавзӯъро пайгирӣ карданд. Ин мошинҳо қариб ним сол аст, ки инҷоянд. Ҳукумати Тоҷикистон 2 октябри соли 2023 воридоти мошинҳоеро манъ кард, ки то соли 2013 сохта шудаанд. Гуфта мешавад, ҳадаф аз ин иқдом ҳифзи муҳити зист ва коҳиши ҳаҷми партовҳо ба ҳаво аст. Соҳибони ин мошинҳо мегӯянд, натавонистанд моли худро то вақти таъин кардаи мақомот ба Тоҷикистон расонанд. Мошинҳои дармондаро тақрибан метавон дар ҳама гузаргоҳҳои марзии Тоҷикистон дид, аз ҷумла дар инҷо, гузаргоҳи Дӯстӣ дар марзи Тоҷикистону Ӯзбекистон. Соҳибони онҳо мегӯянд, бо умеди тиҷорат ин василаҳои нақлиётиро ба Тоҷикистон оварданд, аммо ба ҷои фоида ҳар рӯз зарар мебинанд, чун барои ҳар рӯзи истодани мошинҳо дар ин ҷо аз 10 то 30 сомонӣ мепардозанд. Хадамоти гумрук дар посухаш ба Радиои Озодӣ рӯзи 18 март навишт, феълан дар гузаргоҳҳои марзии Тоҷикистон 2500 мошин дармондааст. Ин мошинҳо, ба навиштаи хадамот, дар анборҳои нигаҳдории муваққатӣ қарор доранд. Хадамоти гумрук ба соҳибони ин мошинҳо ду роҳ пешниҳод кардааст: ё нақлиётҳоро бозпас ба дигар кишвар баранд, ё ба қисмҳои эҳтиётӣ тақсим кунанд. Ҳар ду роҳе, ки ба гуфтаи соҳибкорон, бар зарари онҳо аст. Дархости соҳибкорон ин аст. Ҳамо мехостем, ки аз ҳамин коргарони гумрук ва аз ҷаноби олӣ, ки ҳамин мушкилиҳо моро осон кунанду як бор дигар муҳлат диҳану ҳамин молу мулкумоя дароварда гирифта, бо кори худомо давом диҳем. Мошинҳои истеҳсолашон то соли 2013 дар қиёс ба мошинҳои солҳои ахир арзон ва барои қишри миёна дастрасанд. Барои ҳамин тоҷирон талош мекарданд ин гуна мошинҳоро аз Кореяи Ҷанубӣ ва кишварҳои Аврупо ба Тоҷикистон оранд. Дар 3 соли ахир ба Тоҷикистон ҳудуди 110 ҳазор мошини тавлидашон то соли 2013 оварда шудааст. Аммо ҳоло ин тиҷорат касод шудааст ва тоҷирон намедонанд, бо ин мошинҳо чӣ кор кунанд. Муллораҷаб Юсуфӣ, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. Ва ширкати таксиронии Максим дар Тоҷикистон рейтинг ё феҳрасти мошинҳоеро тартиб додааст, ки ронандагони таксӣ онҳоро бештар меписанданд. Бар асоси таҳқиқи ширкат, тақрибан 40 дарсади ронандагони таксӣ дар Тоҷикистон гуфтаанд, ки Опел Астраро бештар меписанданд, чун назар ба дигар навъи мошинҳо ҳаракаташ беҳтар аст ва сӯзишворӣ ҳам зиёд сарф намекунад. Дар ҷои дуввум Опел Зефира омадааст, ки онро 17% меписандидаанд. Мақоми саввумро Опел Вектра гирифтааст ва сипас Мерседесу Хундай ва Тойота, ки назар ба Опел камтар фурӯхта мешаванд. Барномаро идома медиҳем. Як ҷавони тоҷик, ки бемории ҷиддие дорад ва пизишкон ба ӯ гуфтаанд, умраш кам мондааст, мехоҳад дар зиндагӣ як бор падарашро бубинад. Ҷамшеди ҷавон ва аробакаш, ки аз замони тифлӣ аз дидори падар маҳрум будааст, ҳоло ӯро ҷустуҷӯ дорад. Умед дорад, падар садои ӯро шунида, ба суроғаш меояд. Қиссаи ғамангези ин ятими тоҷик дар гузориши Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло. Ҷамшед ҳарчанд саргарми кор аст, танҳо як андеша дорад: пайдо кардани падараш. Падаре ки боре надидааст ва солҳо боз ҷустуҷӯяш мекунад. Ҷамшед 38 сола аст ва дар яке аз бозорҳои пойтахт аробакашӣ мекунад. Барои таскини дилаш аз субҳ то шом дар ин ҷо кор мекунад. Мегӯяд, борҳо таънаи ятим буданро шунидааст. Хонаву дар надоштум. Мисол, якду бор муроҷиат кардам хештаворамда, ки мадам мисол ёрдам кунем, хонаву дар кунем. Гуфтан, рав ота таёв, ҳар кас зиндагии худаш. Орзуи дидор бо падар барои Ҷамшед ҳамроҳи ӯ бузург мешавад. Ба қавли ин ҷавон, шунидани макони тахминии падар, ки дар Узбекистони ҳамсоя ба сар мебарад, ӯро ҳарчи бештар ба дидори ӯ умедвор кардааст. Деҳқонбоев Бердимурод Охуновичай фамилияш. Айма Деҳқонбоев Ҷамшед Бердимуродовичай. Адресша гуфтагиан, ана Ҷиззах, ана улица Гулистон, ана птичий свинини фермада адресаш. Уҷада кор мекардай. Ия баъд акашон мара маълумот доданд, ки падарат кор мекунад амҷа, свинини фермада кор мекунад. Чанд сарисо давраи союз гирехта рафтагия, гуфт, амҷа кор мекунад, як бача, як духтар дора, гуфт. Уҷада вай гуфт, иҷа намебиёй дига, агар ки ҷамъ мехостанӣ боши дидан, ина адресиш, рав бин. Ҷамшед роҳкиро надорад, ки ба Ҷиззах равад, ва ҳам намедонад, падараш ӯро қабул хоҳад кард ё не, вале бовар дорад, падараш ҳарфҳои ӯро хоҳад шунид ва шояд ба суроғаш хоҳад омад. Ҳечи мехоҳам, ки ами мара агар дидеста боша, ман мехоҳам, ки як бор бинамша. Ай ма чор ба ҷо мешавам, ман мехоҳам як бор ба оғӯш гирам падар падарак. Ман дигар бачаҳоро мебинам, падаршонро чӣ хел ба оғӯш мегиранд, чӣ хел падаршон кати рафтор мекунанд. Ман мехоҳам назди падарам шинам, суҳбат кунам, чӣ қадар азобҳои зиндагима бугӯм, ки ман мисол азоб кашидам. Ҷамшед мегӯяд, сарнавишт ӯро ҳанӯз замоне ки ба дунё наомада буд, аз дидори падар маҳрум кард. Дар наврасияш модари беморашро, ки умре дар бемористон бистарӣ буд, аз даст дод. Як муддат дар тарбияи бобо монд ва баъди марги ӯ дар ятимхона бузург шуд. Ҳоло мехоҳад чандин суолҳои беҷавобро аз падар пурсад. Гуноҳи ман чист, ки мара партофтӣ, рафтӣ? Барои чӣ ман ин солҳо мерам, як бор хита нишон наметӣ? Барои чӣ? Орзуи ман ҳамин аст, ки ман як бор айдаҳани аввал бишунавам. Пас аз издивоҷ ва интихоби ҳамсар низ бахт ба рӯяш нахандид. Аз ду ҳамсар ҷудо шуд ва фарзанд надорад. Дар манзиле дар канораҳои Душанбе иҷора мешинад. Мегӯяд, бемор аст ва пизишкон барояш гуфтаанд, аз умраш ҳамагӣ чанд моҳ боқӣ мондааст. Аз ин хотир мехоҳад ҳарчи зудтар падарро пайдо кунад, падаре ки бехабар аз сарнавишт шояд намедонад, ки ягона писараш дар чорсӯи зиндагӣ танҳо мондаву ӯро меҷӯяд. Баҳси сохтмони биноҳои баландошёна ҳамакнун аз шаҳр ба ноҳияҳо мекӯчад. Гурӯҳе аз сокинони Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мехоҳанд аз сохтмони бинои бисёрқабата дар назди хонаҳояшон ҷилавгирӣ кунанд. Мақомот барои сохтмон дар он мавзеъ иҷоза додаанд. Сокинон мегӯянд, бинои баландошёна зиндагии онҳоро талх хоҳад кард. Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. Ҳудуди 50 бошандаи маҳаллаи Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷанд ва сокинони ҳавлиҳои истиқоматии ҷамоати ба номи Ҳайдар Усмонови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зидди сохтмони бинои нави истиқоматӣ дар наздикии манзилҳояшон ба мақомоти назораткунанда муроҷиат кардаанд. Онҳо мегӯянд, дар марзи шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бе ризояти аҳолӣ ба як соҳибкори маҳаллӣ иҷозаи сохтмон дода шудааст. Инҷа 16 этажа мешавад, ки то инҷа мошино гузашта наметавонад. Худо нигоҳ дорад, пожар шавад, пожарнико чӣ қадар обрӯ мекунад, якта пожарник биёд, дуюмаш куҷо ҷо мешавад. Сокинон мегӯянд, сохтмони бинои бисёрқабата аз чанд ҷиҳат барои зист хавфнок мешавад ва ҳам шароити расондани обу барқ ё кори корез мушкил мегардад. Вале бархе аз бошандагон бар онанд, ки агар мақомот барои сохтмони иншоот ин мавзеъро ба нақша гирифта бошад, бояд бинои хурд бошад. Фикри шахсии ман, агар гӯем, агар ҳамунҷо обод мешудагӣ бошаду баланд намешудагӣ бошаду як касбе зарар намешудагӣ бошад, беҳтар. Баланд ошёна шавад, ҷудоям инҷа бесарӣ бисёр мешавад. Мана мехоҳ ягон боғчами, хай сохтмон нашавад, не шавад, ободӣ мешаду ягон кӯдакистон ми, ягон ҳамин хел ваҳо шавад. Бинокор ё соҳибмулк ҳарчанд дар рӯзи наворгирӣ дар ҷои ҳодиса буд, нахост дар ин бора видеоӣ гап занад, аммо дар суҳбати бидуни сабт гуфт, ки ҳамаи ҳуҷҷатҳои заруриро дорад ва сохтмонаш қонунӣ хоҳад буд. Дар ҳолати кунунӣ иддаои аҳолӣ он аст, ки мақомот ва соҳибкор бо сохтмони ин бинои истиқоматӣ чандин моддаи Кодекси шаҳрсозии Ҷумҳурии Тоҷикистонро поймол мекунанд. Мутобиқи нормаҳои стандартии сохтмонӣ ҳеҷ мутобиқат намекунад. Инҷо роҳи Муллобоев мебошад, кӯчаи Муллобоев мебошад ва бинои бисёрошона бояд ки на кам аз 20 метр аз биное, ки ҳозир мебошад, бояд ки дуртар бошад. Аммо инҷо ҳамагӣ 4,5-5 метрам намебурд байни дом. Кормандони бахши меъморӣ ва шаҳрсозии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ ҳозир нашуданд ин масъаларо дар суҳбати видеоӣ шарҳ диҳанд, вале гуфтанд, ки пас аз шикояти пайвастаи сокинон масъала бозомӯзӣ мешавад ва натиҷаи онро дастрас хоҳанд кард. Дар ҳамин ҳол сокинон чашм ба роҳи ҷавоби мақомот, аз ҷумла дастгоҳи иҷроияи президент ҳастанд. Масъалаи сохтмони биноҳои баландошона дар шаҳру навоҳии Тоҷикистон то рафт бештар мешавад ва як сабаби асосии норизогии аҳолӣ он аст, ки чунин сохтмонҳоро мақомот дар байни маҳаллаҳои тангу мушкилгузар иҷозат медиҳанд, зеро дар он ҷо насби обу барқу қубурҳои ташноб осон аст ва харидори бештар дорад. Мақомот пайваста мегӯянд, ки ин қарорҳо дар асоси нақшаи умумӣ гирифта мешавад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Ҳоло меравем ба минтақаи ҷануби кишвар. Полоишгоҳ ва ё корхонаи бузурги коркарди нафти Данғара, ки тақрибан 4 сол пеш сохтмонаш ба поён расид, то ҳол қатрае бензин истеҳсол накардааст. Полоишгоҳе, ки метавонад дар як сол то 500 ҳазор тонна нафтро коркард ва бензини зиёде истеҳсол намояд. Аммо чаро ин корхонаи азим сокиту хомӯш аст ва Тоҷикистон бензини зиёдеро аз хориҷ меорад? Маҳмудҷон Раҳматзода ба ин суол посух ҷустуҷӯ кард. Полоишгоҳи нафт дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара оғози кораш борҳо ақиб андохта шуд, то ҳол фаъол нест. Бекор хобидани онро ба ангизаҳои сиёсӣ рабт медиҳанд, аммо намегӯянд кадомҳо. Шарҳи раиси ноҳия Сиҷовуддин Салимзода. Бинобар баъзе ҳолатҳои ба амал омада аз нуқтаи назари сиёсӣ, ҳамин мутаассифона ҳамин масъала мавқуф гузошта шуд. Полоишгоҳро як ширкати муштараки Тоҷикистону Чин сохтааст. Раҳбари он як шаҳрванди Чин буд. Акнун мехоҳанд онро ба як соҳибкори ватанӣ диҳанд. Он нафароне, ки имрӯз мехоҳанд ҳамин корхонаи коркарди нафта соҳибӣ кунанд, вохӯрӣ баргузор карда, вобаста ба муҳлат ва муҳлати оғози ин корхона мо гуфтушунид мекунем. Ин тарҳи ҳукумат то куҷо муваффақ мешавад, ҳоло маълум нест, чунки мақомот аз соли 2016 ба ин сӯ борҳо аз оғози кори он хабар медиҳанд, вале ҳамоно баста аст. Барои таъмини он бо маводи хом бо даҳҳо кишвар гуфтушунид баргузор шуд, бори охир бо Озарбойҷон. Дар ҳар нишасти хабарӣ бозшавии полоишгоҳ яке аз баҳсҳои ҳамешагист. Корхонае, ки гуфта мешавад, қодир аст соле аз 300 то 500 ҳазор тонна нафтро полояд ва бензину дизелро ба маротиб арзон кунад ва ба монополияи воридоти сӯзишворӣ поён диҳад. Кай полоишгоҳ фаъол мешавад, ҳамин тавр номаълум мемонад. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, ноҳияи Данғара. Барнома ба поён расид. Сипос аз ҳамроҳӣ, бинандаи азиз, ва бори дигар Наврӯзатон муборак бошад. Худо нигаҳдор.